Салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. Ниҳоятан Аргентинаи Месси ба марҳилаи плей-оффи Ҷоми ҷаҳонии футбол роҳ ёфт. Бемуҳобо аз душман то сарсупурдатарин мухлиси футбол интизори муқобилияти Месси ва Левандовски, гузашта ва ҳозираи Барселона, буданд. Зиддияти онҳо дарҳол ба ёд моҷарои тӯби тиллоии соли 2021-ро меорад. Он вақт ин ҷоизаро Месси гирифт ва ҳамагон мегуфтанд, ки аз Лео дида Роберт арзандаи ҷоизаи мазкур буд. Пеш аз оғози рақобат капитанҳо дасти якдигарро фишурданд ва вақте дар як бархурди онҳо довари майдон пеналти таъин кард, Месси аз даст додан ба футболбози полшагӣ даст кашид ва ин муаммоеро ба миён овард. Чаро Месси бо Роберт салом накард? Ҳамин суоли аввали ба сар омада буд. Аммо баъди бозӣ аллакай коргардон ба оғӯшгирии Месси ва Левандовскиро ба тамошобинон нишон дод. Ин маънои онро дорад, ки миёни бачаҳо ҳама чиз ба қавле ҳал аст, ягон мушкилӣ нест. Вале онҳо миёни худ гӯш ба гӯш чӣ масъалаеро кӯтоҳакак матраҳ карданд. Шояд Месси гуфта бошад, ки ман имсол ба Барселона меоям, ту ба рӯшанӣ асои худро задан гир. Мухлисоне, ки дар Федератсияи Русия ҳастед, бонки машҳури Тинкоф мухлисони моро ба ҳамкорӣ даъват мекунад. Мехоҳед бе ягон мушкилӣ соҳиби пули калон гардед? Пас дӯстонро даъват кунед ва барои он пул гиред ва инчунин иштирокчии бозии бурднок бо фонди 200 миллион рубли Тинкоф Банк шавед. Барои ин чӣ бояд кард? Ҳама чиз осон аст. Барои иштирокчии бозӣ шудан ва даъват кардани дӯстон шумо бояд корти Тинкоф Блек дошта бошед. Агар шумо корт надошта бошед, бо истифода аз истиноди тавсифшуда, яъне ссылка е, ки ман дар ҷои описание ва комментарий мегузорам, даромада дархост пур кунед ва корт ба шумо дар саросари Русия ройгон расонида мешавад. Ба дӯстатон истиноди даъвати инфиродӣ ё ссылка е, ки мо дар ҷои описание гузоштаем, индивидуальная ссылка приглашения ирсол намуда, ба ӯ тавсия диҳед, ки то 20 декабр Тинкоф Блекро дархост кунад. Онро дар барномаи бонк кушоед, ба қисмати «Главная» ворид шуда, кэшбэки бонусиро интихоб карда, «Приглашайте друзей» ро пахш намоед. Барои ҳар як дӯсти овардагие, ки истифодаи корти Тинкоф Блекро оғоз мекунад, шумо аллакай 1000 рубл мегиред ва дӯстатон то абад хизматрасонии кортро ройгон мегирад. Дӯстатон бояд аз рӯи корт зиёда аз 300 рубл хароҷот кунад. Ҳар як дӯсти овардагиатон шанси бурди шуморо зиёд мекунад. Як дӯсти овардагиатон — як шанс. Бисёртар дӯстон даъват кунед ва имкони гирифтани мукофотпулии алоҳидаро зиёд намоед. 780 05 55 11 05 телефони маркази тамос дар Тоҷикистон, аз рӯзи душанбе то ҷумъа, аз соати 9 то соати 21. Ин корт манфиатҳои зиёд дорад. Мисоли интиқоли зуд ба кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил то 20 ҳазор рубл дар як моҳ бе комиссия дар худи барномаи бонк, гирифтани пули нақд бе комиссия то 500 ҳазор рубл дар банкоматҳои Тинкоф ва то 100 ҳазор рубл дар дигар банкоматҳо, агар зиёда аз 3 ҳазор рубл зиёд пул бигиред. Аз ин рӯ шумо метавонед ба дӯстон ва хешовандони дар Русия буда дархосткунии кортро тавсия диҳед ва онро худатон дархост кунед. Дӯстони худро даъват кунед, дар бозии бурднок иштирок кунед ва бо корти Тинкоф Блек мукофотпулӣ гиред. Муфассалтар дар истиноди тавсиф ё худ ссылка е, ки дар описании ҳамин видео аст. Дар баробари Аргентина аз ин гурӯҳ ҳамчунин Полша ҳам ҳарчанд бозиро бохт, вале бо чор хол ба марҳилаи плей-офф рафт. Инҷо қаҳрамони асосии мунтахаби Полша дарвозабони баргузидаи ин даста Войчех Шесни буд. Ӯ пеналтии ҳар кас не, балки аз Мессиро гардонд. Дар дақиқаи 39-уми дидор дар як бархурд довари майдон ба дарвозаи Полша пеналти таъин кард ва ба назди тӯб Лионел Месси рӯбарӯи дарвозабони Ювентус қарор гирифт. Дар навор аз чеҳраи дарвозабон дида мешуд, ки чӣ хел ӯ аз худ боварии баланд дорад ва оромона ишора мекунад, ки ин зарбаро ҳатман бармегардонад. Вақте Месси зарба зад, Шесни бо сари баланд аз уҳдаи баргардонидани он баромад. Агар ин пеналти гол мешуд, дар охир дар гумон буд, ки Полша ба марҳилаи плей-офф равад. Хулос, аз зурҳои футбол Левандовски ягона нафаре нест, ки дар ин мусобиқа пеналтиро наметавонад. Ҳамакнун Месси ҳам дар ин қатор шомил мешавад. Ин ягон ҷои бадӣ надорад. Одамон дар як тарафи дигар барои он голе баҳс доранд, ки гӯё як тори мӯяш ба тӯб расида бошад. Дар баробари таърифу тавсиф чанд танқиди дигар ҳам атрофи мавзӯи Месси дорем. Инро танқидам нагӯем мешавад. Ӯ фақат пеналтиро натавонист, ки ин аз маҳорати дарвозабон вобастагӣ дошт, вале омор воқеан бад аст. Месси дар кулли ҳаёти худ ҳамагӣ се маротиба дар Ҷоми Ҷаҳон пеналти задааст, ки аз ҳамин се зарба танҳо як тоаш гол шуд ва ду тои дигараш гол нашуд. Ӯ ду зарбаи 11-метраи худро дар ҳамин Ҷоми Ҷаҳон зад, ки якумаш ба дарвозаи мунтахаби Арабистони Саудӣ гол шуд ва ҳаминак дуюмашро зада натавонист. Аввалин пеналтии худро дар Ҷоми Ҷаҳон ӯ соли 2018 ба дарвозаи Исландия зад, ки он ҷо ҳам зарбаи Месси дохили тури дарвоза нашуд. Безебии кор медонед дар чи аст? Бо иҷро накардани ду пеналти дар таърих Месси антирекорди соли 1966-ро иваз кард. Соли 1966 футболбози Гана Асамоа Гиан аз чор пеналти ду тоашро ба гол табдил надода буд ва инак Месси дуюмин бозингаре дар таърих аст, ки аз се пеналти ду тоашро наметавонад. Охир пеналти задан ҳам маҳорати хоса талаб мекунад. Масалан, барои Роналду пеналти ба истилоҳ хӯроки тайёр аст. Медонед барои чӣ? Барои он ки ӯ як умр пеналти мезанад. Ҳолу аҳволи шоҳи футбол дар иди Ҷоми Ҷаҳонӣ хеле бад аст. Рӯзи 29 ноябр хабар доданд, ки Пелеро бинобар сабаби бад шудани вазъи саломатӣ ба беморхона бурданд. Дар беморхонаи ба номи Алберт Эйнштейн табибон барои наҷоти ҷони шоҳ мубориза мебаранд. Зимни ташхис табибон изҳор доштанд, ки Пелеи 82-сола бо сабаби бемадорӣ ва мӯътадил кор накардани қалб бистарӣ шуд ва ҳамин тавр ӯ дигар худро контрол карда наметавонад. Ҳамчунин кори номӯътадили ҷигар ва фарсудагии он низ ба қайд гирифта шудааст. Чанде қабл хабарҳо пайдо шуд, ки Пеле ба бемории саратон гирифтор аст ва ҳатто химиотерапия ба ӯ таъсири мусбӣ намерасонад. Хулас, шоҳи футбол, махсусан шоҳи мусобиқаи Ҷоми Ҷаҳон, ки се маротиба ҷоми мазкурро болои сар бардоштааст, ҳаминак дар вақти барпошавии ин мусобиқа бо марг мубориза мебарад. Ҳоло аз даст нарафта чӣ хел зур мешавад, ки Бразилия чемпиони ҷаҳон шавад ва шоҳи футбол бо лабханд хайрбод бигӯяд. Бачаҳои Бразилия бояд барои ин мубориза баранд. Мегӯянд, Роналду гузариш ба дастаи Алнасри арабиро розигӣ додааст. Инро сараввал Фабритсио Романо расонаӣ кард ва баъдан пойгоҳи хабарии Марка тасдиқ намуд, ки дастаи Алнаср воқеан барои ин гузариш ба Криштиану дар се мавсим 200 миллион евро пешниҳод кардааст ва сари ҳар мавсим 75 миллионӣ мерасад, ки ин дар таърихи футбол рекорд ба ҳисоб меравад. Инсайдерҳо аз атрофи Криштиану тасдиқ карданд ва ҳатто мишмишҳо шуд, ки гӯё Роналду ба ин гузариш розигӣ дода бошад. Ҳоло худи футболбоз дар ин мавзӯъ хомӯш аст, аммо феълан наздиктарин одам барои ин футболбоз Пирс Морган, ҳамоне ки чанд вақт пеш мусоҳибаи таърихӣ бо Криштиану анҷом дода буд, ки Роналду ба ин пешниҳод розигӣ надодааст. Баъди оне ки Роналду дар суҳбат бо Пирс Морган дастаи Манчестерро танқид кард ва гуфт, ки Эрик Тенхагро эҳтиром намекунад, ин мусоҳиба то ҳадде сару садоҳои зиёдеро ба миён овард, ки Манчестер маҷбур шуд аз ҳамкорӣ бо футболбоз даст кашад. Феълан футболбози нобиға бидуни бошгоҳ аст ва ҳуш ёдаш дар бозиҳои Ҷоми Ҷаҳон банд мебошад. Агар Роналду ба Алнаср гузариш кунад, пас шояд ки рӯзе ин футболбоз ба Тоҷикистон биёяд. Мусаллам аст, ки дастаҳои тоҷикӣ чанд соли охир дар Лигаи чемпионҳои Осиё ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳангоми рӯбарӯ шудан бо Алнаср ҳатман ки дар бозии ҷавобӣ Роналду ба Тоҷикистон ташриф меорад, агар ба шарте ӯ ба ин гузариш розӣ шавад. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.